Ladies and gentlemen, please stand if you are able to for the national anthem of Afghanistan. خانمان و جنابان خواهشمند از جای برخیزد سرود ملی افغانستان صدا می‌دهد. And now, the national anthem of Turkmenistan. Akyon Surudi Milli Turkmenistan صدا می‌دهد. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футбол. гузориши мустақими мо аз ҷараёни баргузории рақобат баҳри ба даст овардани зинаи панҷум дар доираи мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ маъруф ба КАФА пешниҳоди шумо мешавад ва баҳри ба даст овардани зинаи панҷум дастаҳое ки дар гурӯҳҳои A ва B зинаи сеюмро гирифтанд имрӯз бо ҳам рақобат мекунанд. Ин дастаҳои Афғонистон ва Туркманистон ҳастанд ки Афғонистон дар гурӯҳи А зинаи сеюмро гирифт ва Туркманистон дар навбати худ дар гурӯҳи B сеюм шуд. дар ҷараёни бозии имрӯза хоҳем дид ки кадоме аз онҳо албатта натиҷаи беҳтарро нишон медиҳанд. ҳайати аввалияи дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Афғонистонро барои мо пешниҳод карда истоданд. ҷои ёдоварист ки бозии мазкур дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода баргузор мешавад ва ҳамчунин моро ҳамин шом дар варзишгоҳи мазкур боз як рақобати дигар интизор аст. соати 21 дастаҳои мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба масофи ҳам мераванд ва рақобат бо иштироки онҳо баҳри муайян кардани дастаи сеюми мусобиқа сурат мегирад. ба финали мусобиқаи мазкур имсол дастаҳои Қирғизистон ва Эрон роҳ пайдо карданд ва финал рӯзи 17 июн дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барпо мешавад. хуб, албатта ҳам Афғонистон ва ҳам Туркманистон қаблан дар ин майдон бозиҳои худро доир карда буданд. бо вазъи варзишгоҳ хеле хуб шинос ҳам ҳастанд, яъне мушкиле инҷо барояшон пеш намеояд ва хоҳем дид ки рақобати имрӯза миёни онҳо чӣ гуна сурат мегирад. ман баъд аз чанд лаҳза ҳаятҳои пурраи ҳар ду тимро барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. албатта
бо дар назар дошти бозиҳое ки дар гурӯҳ нишон дод дастаи Туркманистон чунин ба назар мерасад ки андаке бартарӣ дорад қабл аз оғози ин бозӣ дар баробари дастаи Афғонистон. Аммо ин футбол аст дӯстони гиромӣ, пеш аз ҳама бояд ин нуктаро таъкид кунем ва чизи дигари муҳим ин аст ки ҳатман дар ҷараёни бозӣ албатта Афғонистон ҳам имкон дорад то ҷиҳатҳои бартарии худро нишон диҳад ва барои расидан ба комёбӣ талош кунад. барои оғози рақобат ҳама чиз омода аст ва мо садои уштаки довари марказ Абдулло Давлатовро интизор ҳастем. инак садои уштаки ӯ баланд шуд ва рақобат оғоз гардид. дӯстони гиромӣ, биёед акнун ҳайъатҳои ҳар дастаро ман барои шумо шинос кунам. нахуст оғоз мекунем аз Афғонистон. онҳо бо пиранҳои ранги сафед бозӣ доранд ва мизбони исми ин рақобат маҳз онҳо ҳастанд. Абдулраҳим Расулӣ дар хати дарвоза рақами 1. футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. рақами 4 капитани даста Ҷовид Муҳаммадӣ, рақами 2 Саид Ҳасибулло Содод, рақами 3 Навид Маҳбубӣ, рақами 5 Муҳаммад Наврӯзӣ, рақами 7 Ҳабибулло Ҳотак, рақами 9 Ораш Аҳмадӣ, рақами 10 Соҳил Сарварӣ, рақами 11 Муҳаммад Ворис Шерзай, рақами 16 Фараз Али Раҳимӣ ва рақами 17 Ёсир Сафӣ. сармураббии даста Аҳмад Зиё Азимӣ аз Афғонистон аст. ҳайати дастаи Туркманистон Иззат Эркинов дар хати дарвоза рақами 1. футболбозоне ки дар мавқеҳои дигар ҳастанд. рақами 3 Окмуҳаммад Аманов, ӯ капитани даста аст. рақами 4 Гурбангулӣ Гараев, рақами 5 Оразгулиев, рақами 6 Ҳамра Кличев, рақами 7 Диаргулич Уразов, рақами 9 Ваязгелдӣ Ораздурдиев, рақами 10 Арслан Випаев, рақами 12 Гелдимурат Чолуков, рақами 13 Бердимурат Данатаров ва рақами 14 Якмуяр Ҳоҷиев. дар ин лаҳзаҳо тавре мо шумо мебинем малакаи ҳисоб кушода мешавад дар дақиқаи дуюми рақобат дар дуюмин ҳуҷуми хатарноки худ ба футболбозони туркман муяссар шуд ки ба дарвозаи ҳариф гол зананд. гол ба номи Гурбангулӣ Гараев навишта мешавад. маҳз ин футболбоз тавонист ки дарвозаи дастаи Афғонистонро рахна кунад. як бори дигар биёед бубинем иштибоҳи худи бозигарони дастаи Афғонистон боис бар он мешавад ки ҳариф имконият пайдо намояд ва тавре мебинед хато аз сӯи дифогар Саид Содод буд. Гурбангулӣ Гараев зарба зад. дарвозабон натавонист онро бартараф кунад. қисман албатта Абдулраҳим Расулӣ ба тӯб расида буд. дар ҳамон ҳолат хост онро баргардонад, аммо тӯб ба ӯ расида боз ҳам ба дарвоза ворид шуд ва бо ҳамин ҳисоб кушода шуд. хуб дӯстони гиромӣ, ҳайати дастаи Туркманистонро барои шумо гуфта гузаштам. сармураббии даста Мердан Сапаров аст ва ба ӯ Даянч Гараҷаев кӯмак мекунад. гурӯҳи доварон дар ҳафти рақобати имрӯза дар ҳайати зерин кор мекунанд. сардовари бозии имрӯза Абдулло Давлатов аз Тоҷикистон аст. ба ӯ дар канорҳо Вафо Қараев ва Хусрави Сидиқзод боз ҳам ду кӯмакдовар аз Тоҷикистон ёрӣ мерасонанд. довари чаҳорум Фирдавс Нурсафаров аз Ӯзбекистон мебошад. гурӯҳи видеодоварон ҳам ҳастанд ки он ҷо Иброҳим Исмоилов нафари асосӣ аст аз Ӯзбекистон. ба ӯ Бахтиёрхӯҷа Шавкатов ва Канат Асенов кӯмак мекунанд. яке аз Ӯзбекистон ва дигаре аз Қирғизистон. нозири доварон Владислав Сейлин аз Ӯзбекистон мебошад. ҳамоҳангсози кул
Фаридун Атоев аз Тоҷикистон ва ҳамзамон медиа офисери бозӣ Фаридун Солиев аз Тоҷикистон ҳастанд. инҷо фурсат барои бозигарони дастаи Афғонистон пайдо мешавад. Зарбаро мебинем ва бисёр ҳамолӣ. Ҳисоб баробар шуд 1-1. хело ҳуҷуми ҷолибу диданӣ дар оғози қисми аввали бозӣ акнун аз сӯи футболбозони Афғонистон ва бубинед ки ба онҳо ҳам муяссар шуд ки дар якони воҳид ба задани голи ҷавобӣ даст ёбанд. Ҳабибулло Ҳотак голро ба номи худ сабт мекунад. аз канори чап ҳамдастояш албатта бисёр хуб ба ҳуҷум пайваст шуданду имконияти хуберо барои Ҳабибулло ба вуҷуд оварданд ва ӯ бо як зарбаи ҳадафмандона тӯбро ба дарвоза равон мекунад. Як бори дигар метавонед бубинед ана ҳаминҷо ҳолате ки албатта боз як футболбози дигари афғон таваҷҷӯҳи бозигарони рақибро ба худ ҷалб кард дар лаҳзаи қаблӣ. Муҳаммад Ворис Шерзай дар натиҷа паси Навид Маҳбубӣ рост ба насти ҳамдастааш омад ва тавре мо дидем аз фурсати ба миён омада Ҳабибулло Ҳотак истифода мебараду ҳисобро мекушояд. дӯстони гиромӣ, атрофи натиҷаҳое ки қаблан ин дастаҳо дар бозии даври гурӯҳӣ доштанд мехостам гуфта гузарам. дастаи Афғонистон бозии нахусти худро зидди Тоҷикистон доир кард ва бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд. онҳо дар қисми дуюм якчанд имкониятҳо доштанд, вале натавонистанд ба дарвозаи мо гол зананд. баъдан як пеналтиро ҳамчунин дарвозабони онҳо Абдулраҳим Расулӣ бартараф кард. аммо ба ҳар ҳол бозигарони дастаи мо дар ниҳоят боз фишорро зиёд карданд. дар дақиқаҳои иловагӣ бори дигар пеналти кор карданд ва ин маротиб бехато аз фурсати худ истифода бурданд. инҷо имконият барои бозигарони туркман пайдо шуда истодааст. хуб зарбаро мебинем, бисёр хатарнок буд зарбае ки иҷро кард бозигари рақами 4 Гурбангулӣ Гараев. ин ҳамон футболбозе аст ки дар дақиқаи дуюми рақобат ҳисобро кушод. ту ба бозӣ дароварда мешавад. Гурбангулӣ Гараев ирсоли бисёр ҳам хуб ва бубинед ки чӣ гуна озодона мавқеъро холӣ мегузоранд барои ҳариф футболбозони афғон. танҳо ҳунарнамои бисёр хуби дарвозабони онҳо Абдулраҳим Расулӣ боис бар он мешавад ки ин ҳуҷум бартараф карда шавад. бениҳоят партофти хуберо аз сӯи Гурбангулӣ Гараев мо шумо дидем барои ҳамдастааш ва зарбаи задаи Бердимурод Данатёров аз сӯи дарвозабон Абдулраҳим Расулӣ бартараф шуд. инҷо боз ҳам ирсоли тӯб натиҷа намедиҳад. зарбаҳо пай дар ҳам аз сӯи футболбозони туркман дида мешавад ва ин ҳама силсилаи зарбаҳои хатарноки иҷро кардаи онҳо бартараф шуд. ба ҳуҷуми бозигарони туркман бо ин хотима намеёбад. дӯстони гиромӣ, бубинед дарҳол онҳо боз ба ҳуҷум гузаштанд. тӯбрабои футболбозони туркманро мебинем. инак зарба сӯи дарвоза аст ва дар ин ҳолат тавре дида мешавад Абдулраҳим Расулӣ аз удаи баргардондани ин зарба баромад. ҷои ёдоварист ки дар рақобати
даври дуюми худ дастаи Афғонистон аз Қирғизистон бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд ва баъд аз ду бохт маълум буд ки Афғонистон дар гурӯҳ аз зинаи сеюм боло шуда наметавонад. Дар маҷмӯъ дар гурӯҳ 3 даста иштирок мекарданд ва аслан Афғонистон ба дарвозаи ҳарифон дар марҳилаи гурӯҳӣ ягон гол ҳам назад. голе ки имрӯз мо шумо дар дақиқаи 5 аз сӯи Ҳабибуллоҳ Ҳотак дидем, ин нахустин гол барои онҳо дар мусобиқаи мазкурам ҳаст. Туркманистон бошад ду бозии бисёр мушкил дошт дар гурӯҳ, зеро ҳарифони қавию тавонманд муқобили онҳо қарор гирифтанд. Эрон ва Узбекистон ва Туркманистон бо Эрон кӯшиш кард ҳунарнамои хуб арзанда нишон диҳад, аммо онҷо 0-1 мағлуб шуд ва баъдан бо Узбекистон онҳо мусовӣ карданд 1-1. онҷо низ хело як рақобати хубу диданиеро Туркманистон пешниҳод кард муқобили яке аз дастаҳои дигари қавии иштироккунандаи мусобиқа. хуб, ҳолати баҳсноки қаблиро дар ҳуҷраи видеодоварон дида баромада истодаанд ва ҳоло мо интизори он ҳастем ки доварон чӣ хулосае мебароранд дар бобати ҳамон ҳолате ки ҳоло мавриди баҳсу муҳокима қарор гирифтааст. хуб, инак бо ишора ба вар Абдулло Давлатов ба назди монитори вар меояд то ин ки ҳолатро аз наздик худаш дида барояд. эҳтимоли таъини пеналти ба фикрам инҷо баррасӣ мешавад дар мавриди бархӯрде ки буд. таваҷҷӯҳ кунед ки туб чӣ гуна ба даст расидааст. баъд аз зарбаи задаи бозигари туркман туб ба дасти Фараз Али Раҳимӣ бармехӯрад. зарбаро бошад Ягмир Ҳуҷиев рақами 14 иҷро карда истодааст. биёед бубинем ҳолатро як бори дигар. агар аз навори умумӣ пешниҳод шавад боз ҳам ҷолиб аст, зеро саволи асосӣ ин аст ки офсайд буд ё на. хуб, довар бармегардад ва ишора бар он дорад ки тӯбро ба бозӣ дароранд. пеналти таъин нашуд. агар воқеан ҳам офсайд набошад дар ҳамон лаҳза бевосита ба фикрам масофаи наздики байни футболбозон ба эътибор гирифта шуд. ҳамчунин аз эҳтимол дур нест ки аввал тӯб ба пои бозигари афғон мерасаду баъдан ба дасташ. дар ин сурат табиист ки пеналти гузошта намешавад. мубориза давом дорад ва футболбози афғон аз нав тӯбро баргардонд ба ихтиёри ҳамдастаҳояш. муҳаммад Ворис Шерзай
اینجا همدستایش تلاشی خود را دوام میدهند اما کامیاب نیستند. пресинги баланди футболбозони афғонро дар ҳамин лаҳзаҳо мебинем. аммо бозигарони туркман аз ин ҳолат берун шуда тавонистанд. пас ба канори чап ва тӯбро аз майдон берун карда истодааст. дифогари афғон дар ҳолати қаблӣ. идомаи ҳуҷумро мебинем. арслан вепаев ирсоли бисёр баланд буд аз сӯи ӯ ба канори муқобил. пайдар ҳам партофтаҳо инҷо натиҷа намедиҳанд. хуб, партофти навбатии тӯб ба канори чап. идомаи ҳамлаи футболбозони туркманистонро мебинем. ирсоли тӯб бошад чандон хуб набуд. аз дур як зарбаи дигар ва бубинед боз ҳам бисёр хатарнок аст. ҳамроҳ кличев ин зарбаро зад. тавре болотар гуфтем аз масофаи дур зарбаҳое ки ҷо мекунанд футболбозони туркман хело ва хело хатарнок аст. як бори дигар метавонед бубинед. аллакай баъд аз голе ки дар дақиқаи дуюм буд, бозигарони туркман эътимод ва боварияшон ба ин чиз зиёд шуд ки бо чунин зарбаҳо метавонанд ҳатман дарвозаи ҳарифро рах накунанд. ва пайдар ҳам талошҳо ҳам аз сӯи онҳо сурат мегирад дар ин замина, то ин ки аз дур истода дарвозаро ба нишон гиранд. зарбаи навбатӣ ҳамон тавре мебинед. баланду нуаниқ буд. бисёр партофти хуб. инҷо имконияти беҳтарин аст. зарба ва гол. ҳисоб дӯстони гиромӣ 2-1 мешавад дар дақиқаи 19-ум. ва тавре мо дида истодаем бозигарони афғон тавонистанд аз имконияти навбатии худ бисёр олӣ истифода баранд. ёсир сафӣ ҳамлагар ки бо рақами 17 бозӣ мекунад ба задани голи дуюм даст ёфт. ва бибинед рафти ин ҳуҷум чӣ гуна ҷолиб буд. ҳоло ҳатман мо шумо саҳнаи такрориро хоҳем дид. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ аз сӯи ҳабибулло ҳотак ва дар мубориза бо дифогари ҳариф пештастӣ мекунад.
Ёсир Сафӣ тӯбро оҳиста аз сӯи дарвоза равон кард. дарвозабон Иззат Эркинов ҳам ки пештар баромада буд натавонист дар ҳамон ҳолат пешироҳӣ бозигари ҳарифро бигирад ва бо ҳамин тӯб тавре мо шумо дидем аз паҳлӯи дарвозаи ӯ гузашта вориди дарвоза шуд. каме дар ҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи Афғонистон буд, аммо ин ҳолат бартараф мешавад ва акнун аут ба фоидаи дастаи Афғонистон аст. зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозигарони туркман. инҷо зарбае ки сӯи дарвоза буд бартараф шуд ва дарҳол бубинед ки дифоъгари дастаи Афғонистон чӣ гуна тӯбро ба хатти ҳуҷум равон мекунад ва умеди оне ки дар хатти ҳамла Муҳаммад Ворис Шерзай барои тӯб талош хоҳад кард. пешрои ин ҳамларо бозигарони дастаи Афғонистон акнун гирифтанд. ва боз ҳам тӯли дақиқаҳои баъдӣ муборизаи бисёр ҷиддӣ бо иштироки бозигарони ҳар ду даста моро дар пеш интизор аст. ирсоли навбатии тӯбро мебинем. тӯб дар майдон боқӣ монд, аммо баъд аз ин ҳама муборизаҳои ҷиддӣ бозигарони афғон тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. хуб, лаҳзаи қаблӣ вақте бархӯрди байни бозигаронро дидем. инҷо маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд.
ба ҳамдигар кӯмаки зиёд расонида истоданд футболбозони афғон барои бартараф кардани ҳуҷумҳои ҳариф ва ҳатто бубинед дастҳоло онҳо хеле хуб вақтро ба дарозо мекашанд, метавонем бигӯем ба вақтхӯшӣ машғул мешаванд то ин ки ба ҳариф имконият надиҳанд. хуб боз як мавриди дигаре ки инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. зидди ваязгелди ораздурдиев ҷовид муҳаммадӣ дехтараш қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳамон ҳолат. зарба росии дарвоза иҷро мешавад, аммо тавре мо шумо мебинем каме баландтар. خب اینجا چی؟ دوباره شروع میکند؟ نه چیزی نیست، بازی باید دوام یابد. خب باز هم دواری مرکز با هم کورانی خود میتوانیم بگوییم از حجره ور هم صحبت میشود وابسته به حالت قبلی که در جریمه گاه بازیگری دسته ترکمنستان افتید. ана ҳамин ҳолат маълум аст ки онҷо ягон қоида вайронкунӣ дида нашуд. бо вуҷуди талошҳои худ бозигари дастаи афғонистон дар ҳолати қаблӣ афтид. ин ҷовид муҳаммадӣ буд ва пешроҳи бозигаре ки аз канори чап ҳаракат мекард аз ҳайати туркманистон онро гирифта натавонист. خب در این لحظه که با یک فوتبالبازی آسیب گرفته دسته افغانستان کمک کرده می شود همچنین دوباره اجازه داد تا با در نظر داشتیم که آب و هوا هم خیلی گرم است. بازیگران هر دسته آب نوشند، یعنی فرصت برای آب نوشی آنها اینجا جدا می شود. حالتی که گل دوم به میان آمد تکرارا ما همان لحظه رو می بینیم. البته دروازه‌بان عزت ارکینов هم به توجهی زیاد کرد. ӯро лозим буд ки ҳангоме ки аз мавқеи худ пеш баромад боз ҳам наздиктар ояд ва ё ин ки дар мавқеи худ боқӣ монад.
чун дифогар имконият дошт барои баргардондани ҳамон вазъият. идомаи бозиро акнун хоҳем дид. дӯстони гиромӣ, хуб дар пеш моро фикр мекунам босам рақобати бисёр ҷолибу дидани интизор аст. он яроқи асосие ки бозигарони туркманистон дар рафти рақобати имрӯза аз аввал доштанд, ҳоло чандон истифодаи босамара аз онҳо дида намешавад. яъне зарбаҳо аз масофаи дур хело ва хело кӯҳиш ёфтанд. аслан тӯли чанд дақиқаи охир мо зарбаҳоро надидем аз сӯи бозигарони туркман. хуб тавре мебинед баъд аз партофте ки оразгулиев дошт ту барои ёсир сафӣ расид, андаке музинатро аз даст дод ёсир ва ҳоло аз ҷои худ бармехезаду рақобатро мехоҳад давом диҳад. туба бозӣ дароварда шуд ва дар ин ҳолат акнун партофти тӯб аз сӯи гурбангулӣ Гараев чандон хуб нест. хуб босам аз паси дифогари ҳариф фирор карду гузашт ва аввалин шуда ба тӯб расид бозигари дастаи Афғонистон ва бубинед ки зарба иҷро шуда чӣ гуна хатарнок аст дар ин лаҳзаҳо. бо усули монанд ба ин голи якумро зада буданд футболбозони дастаи Афғонистон, аммо он ҷо таркибборои бевосита дар ҷаримагоҳ сурат гирифта буд. ин дафъа бошад берун аз ҷаримагоҳ зарбаро дидем. аз паҳлӯи дарвоза тӯб гузашт.
ва бубинед дар ин муборизаи 1-1 чӣ гуна ба осонӣ тӯбро аз даст медиҳад Ораш Аҳмадӣ. идомаи ҳуҷуми бозигарони Туркманистонро мебинем ва ин ҳолати бисёр хатарнок аст. Фурсат пайдо мешаваду ҳисоб баробар 2-2. ҳамааш аз ҳамон хатое ки болотар гуфтем сар зад. дӯстони гиромӣ, аз ҳамон лаҳзае ки Ораш Аҳмадӣ тӯбро аз даст дод. рақами 12 Гелдимурод Чолуков голро ба ҳадаф мерасонаду ҳисобро Туркманистон баробар мекунад. як бори дигар метавонед бубинед лаҳзаи ҳуҷуми ташкил кардаи бозигарони Туркманистонро. рақами 7 Диаргулач Уразов фаол буд. баъдан паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ба ҳамдастааш ва боз ирсоли тӯб ба самти Гелдимурод Чолуков ва бо ҳамин ҳисоб баробар 2-2. حسن آخر حسن خوب خوب ای بچه ها مرکزها شور بتر خدا برو برو ای مراد متوجه اندتان باشه بچه ها خوب خوب хуб дар наздикии ҷаримагоҳи Афғонистон дигар бора ба бозигарони Туркманистон муяссар шуд ки тӯбро баргардонанд ба худ. ва ҳамин фаулӣ дар наздикии ҷаримагоҳи Ариф пайваста фишор оварданд. бибинед чӣ гуна натиҷа дода истодааст барои дастаи Туркманистон. акнун ин зарба ҳамон тавре мо шумо мебинем хело баланду ноаниқ буд. баъз ҳамдастуяш узр мепурсад Оразгулиев барои қабули қарори нодуруст дар лаҳзаи қаблӣ. ман бозӣ бисёр хубу ҷолибро даставо барои мо пешниҳод карда истоданд. дар нимаи аввал ба голи зуд ҳангоме ки футболбозони Туркманистон дар дақиқаи дуюм заданд, аллакай дар дақиқаи панҷум афғонҳо ҷавоб гардониданд ва баъдан боз ҳам тавонистанд як бори дигар дарвозаи Туркманистонро рахна кунанду пешсаф шаванд. аммо ба дастаи Туркманистон муяссар шуд ки дар даҳаи чоруми бозӣ ҳисобро боз баробар кунанд 2-2. ёдовар мешавам ки дар сурати мусовӣ хотима ёфтани рақобатҳо дар бозиҳои имрӯза барои ҷои сеюм ва барои ҷои панҷум моро дар пеш дӯстони гиромӣ дарҳол силсилаи зарбаҳои пеналти интизор аст, яъне замони изофиё ба истоҳ экстра таймҳо нахоҳад буд. бале дар финал замони изофӣ ҳаст. инҷо бархурди бозигаронро мо дидем. ҳоло як футболбози туркман афтидааст. фикрам ҳолати қаблиро ҳам боз дида баромада истоданд дар ҳуҷраи вар. хуб бозӣ давом меёбад. андаке хатарнок буд ҳаракати Муҳаммад Наврӯзӣ, аммо аз рӯи қонунқоида амал кардааст ӯ.
партофти туб ба канори чап. حبيب خدش аввалин шуда ба туб Оразгулиев расид ва гузариши бисёр хуби ӯ аз канор. инҷо ирсоли туб, вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол. ҳисоб 2-3 дӯстони гиромӣ дар дақиқаи 41-уми рақобат. акнун боз Туркманистон камбек мекунад. аввал Афғонистон камбек кард, ҳоло бошад Туркманистон. танҳо бибинед дар рафти қисми аввал чӣ гуна голҳои зиёдеро мо шумо дидем. Ягмир Ҳоҷиев рақами 14 ин голро ба ҳадаф расонд. ва ҳоло бозигарони Туркманистон дар бозии имрӯза пешсафии худро нигоҳ медоранд. ҳолати қаблиро бори дигар метавонед бибинед ки чӣ гуна аз канор гузариши бисёр хубе дошт Оразгулиев. маҳз партофти туб аз сӯи ӯ ба ҳамдастааш боис барон мешавад ки инҷо ҳолати хатарнок ба миён ояд ва Ягмир Ҳоҷиев ҳам аз фурсати доштааш самаранок истифода бурд. танҳо дар бозии финали тавре болотар ишора кардем. замони изофӣ ҳаст, яъне дар сурати муайян нашудани ғолиб дар 90 дақиқа моро экстра таймҳо иборат аз ду қисми 15 дақиқаи интизоранд. баъдан дар ин сурат ҳам агар ғолиб муайян нашавад силсилаи зарбаҳои пеналтӣ таъин хоҳад шуд. ирсоли туб ба канори чап. инҷо боз ҳам фаъолии футболбози рақами 5-ро мо дида истодаем. Оразгулиев имрӯз пайваста тавассути ин канор ба ҳуҷумҳо гузашт ва хело кӯмаки зиёд ҳам расонд барои ҳамдастояш то ин ки то ҳамин лаҳза пешсаф шаванд дар бозӣ. қисман ба бозигарони дастаи Афғонистон муяссар шуд ки пешрӯи ҳамлаи қаблиро бигиранд, аммо туб боз аз нав ба ихтиёри дастаи Туркманистон мегузаранд. нимаи якуми рақобат ҳам ба хотимаи худ наздик мешавад. ва ба қисми якуми рақобат бубинед чӣ қадар вақти зиёд илова шуда истодааст. 6 дақиқа.
ду бор довар ба назди вар рафт, ҳамчунин дар маҷмӯъ 5 гол буд барои истиқбол аз онҳо. албатта ки вақт талаф ёфт, ҳамчунин ҳолате буд ки табибон ба майдон баромаданд чанд маротиба ва боз дар ин замина албатта фаромӯш бояд накунем ки 1 дақиқа вақт барои обнӯшии футболбозон ҳам ҷудо шуда буд. خب بار دیگر با وار مراجعه میکند عبدالله دولتov. حالا میبینیم که این مراتب چی خلاصه بروری خواهد کرد درباره برخوردی دو فوتبالبازی که ما و شما دیدیم. انا همین حالت خب فوتبالبازی افغان با بازیگری حریف بر میخورد و پای او رو زیر میکند و بعدا از پهلوی او میگذارد. اما ببینید که در اول بیوسته با فوتبالبازی حریف توجه نداشت. بازیگری دسته جوانان افغانستان بعدا شاید بین آنها تنشی لفظی پیدا شد و سپس ما این برخورد رو دیدیم. خب از چند زاویه دید حالت رو برای ما پیشنهاد میکنند. و طور ما دیده میبرویم اینجا چون به نظر میرسد که در دو حالت برخورد بود. این یکی از حالت‌های دیگری است که آن رو هم دیده برآمده ایستادند. و بعدا همان لحظه برخورد. کارت سرخ به فکرم نخواهد بود. اینجا حالا داور به نزد خود دعوت میکند. یا نه به هر حال کارت سرخ هست دوستان گرامی و با نوید محبوبی کارت سرخ نشان داد داور. برای اون عمل کرده که داشت در لحظه قبلی نوید محبوبی از میدان خارج کرده می شود. نفری که در هجوم گل‌آوری یکمی دسته افغانستان پسی گلی را به نام خود ثبت کرده بود. اکنون می‌بینید حالت افغانستان چگونه باز هم مشکل می‌شود. آنها یک نفر کم باقی موندند. بر زمین در حساب اکنون خفا می‌مانند. خوب توپ از میدان بیرون شد. از 6 دقیقه وقت اضافه گردیده
3 дақиқааш бевосита боз ҳам барои таҳлилу баррасии он ҳолати баҳсноки қаблӣ сарф шуд. ва боз ҳам аз эҳтимол дур нест ки бар иловаи 6 дақиқае ки мову шумо дида истодаем, боз 2-3 дақиқаи дигар довар зам мекунад. пешрои ҳамлаи навбатии бозигарони афғонистон гирифта шуд ва туркманҳо ҳоло боз ба ҳуҷум мегузаранд. ва бубинед чӣ гуна ҳолати хатарноке инҷо ба миён омада истодааст. дӯстони гиромӣ, як зарбаи бисёр хуб аз масофаи дур сӯи дарвозаи дастаи афғонистон дида шуд ва ҳамон тавре мо мебинем ин зарбаро бозигари рақами 4 Гурбангулӣ Гараев иҷро кард. ман имрӯз Гурбангулӣ Гараев бо анамин зарбаҳои худа аз масофаи дур, бо партофтои бисёр хубаш аз масофаи дур барои дастаи Туркманистон хело кӯшиш карда истодааст натиҷаҳои хуберо ба қайд гирад. ирсоли навбатии туп ӯ бо ҳамроҳии Оразгулиев бозигари рақами 5 аз фаъолтарин бозигарони дастаашон дар рафти дидори имрӯза ҳастанд. хуб, имконият ҳаст барои Афғонистон то ин ки ҳуҷумро давом диҳад. тавассути канори чап ҳам фурсат буд, тавассути канори рост низ, аммо варианти канори чапро интихоб кард бозигари афғон ки дар ниҳояти кор тавре мо шумо дидем комёб нашуданд. Kurban seyret, ortası bilen. партофти ту ба канори чап идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Туркманистонро мебинем ва пешироҳи зарбаи Диаргулич Уразов гирифта шуд, аммо ҳуҷум бо ин хотима наёфтааст. идомаи ҳаракатҳои бозигарони туркман ва инҷо чӣ? ту аз майдон берун нашудааст. ҳуҷум ҳоло ҳам давом меёбад ва боз як ирсоли дигар ва чӣ гуна шонс дар ин лаҳзаҳо пайдо мешавад. хело фурсати хубе буд барои Ваясгелди Ораздурдиев. бубинед бозигари рақами 12 то ба охир барои туп талош кард. Гелди Мурад Чолуков ва тупро дар майдон нигоҳ дошту баъдан ирсоли тупро анҷом дод. хуб, бо ҳамин дақиқаҳои илова кардаи довар хотима меёбад дӯстони гиромӣ ва садои хуштаки ӯ аз анҷоми нимаи аввал мову шуморо хабардор мекунад. хуб, мову шумо тавре мебинем акнун нимаи якум ки бисёр сергол ва диданӣ буд ҷамъбаст шуд 2-3 ба фоидаи Туркманистон.
дар ин лаҳзаҳо барои шумо қисми дуюми рақобатро бо иштироки дастаҳои мунтахаби афғонистон ва туркманистон пешниҳод мекунем. ёдовар мешавем ки ин ду дастаи мунтахаб дар доираи рақобатҳои мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ дар чемпионате ки бо иштироки дастаҳои ҷавонони то 20 сола сурат гирифта истодааст. Рақобат доранд ва бозии имрӯза барои ба даст овардани зинаи панҷуми мусобиқа мебошад. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи афғонистон инҷо ба назар мерасад, аммо ин ҳолат бартараф шуд баъд аз партофте ки Ҳабибулло Ҳотак дошт. хуб, дар оғози қисми дуюм мо ду тағйиротро дар ҳайати дастаи туркманистон дидем. дар ин бора баъд аз чанд лаҳзаи дигар хоҳем гуфт. хуб, офсайд ба қайд гирифта мешавад. хуб, дӯстони гиромӣ, ба майдон баромад футболбоз бо рақами 17 Медетгелди Чориев ва ӯ ба ҷои бозигари рақами 9 Ваясгелди Ораздурдиев бозиро давом медиҳад. ҳамчунин футболбози рақами 2 Шоҳниёз Атаев вориди майдон шуд. ӯ ба ҷои бозигари рақами 12 Гелдимурат Чолуков рақобатро акнун бояд давом диҳад. ҷои ёдоварист ки дар рафти дақиқаҳои поёнии қисми якуми бозӣ як футболбози дастаи афғонистон корти сурх гирифт ва инҷо ҳолате ки ба миён меояд, бубинед ба чӣ оварда мерасонад. довар ба маркази майдон ишора карда истодааст ва гол ба номи Медетгелди Чориев навишта мешавад. ҳамон футболбозе ки навакак вориди майдон шуд баъд аз хатои дарвозабони ҳариф Абдулраҳим Расулӣ голи чоруми туркманҳоро ба дарвозаи афғонистон равон мекунад. мо шумо ҳоло ҳатман имкон хоҳем дошт барои тамошои ин вазъият. бубинед Медетгелди чӣ гуна талош мекунад. зарбаи аввалро зад. дарвозабон чунин ба назар расид ки ба осонӣ ин ҳолатро бартараф хоҳад кард, аммо тӯб дар миёни пойҳои ӯ дар монд. дарвозабон сари вақт вокуниш нишон надод, натавонист ки тӯбро ба дасти худ гирад ва аз фурсати муносиб истифода бурда мо тавре дидем Медетгелди Чориев гол зад. хуб, ҳамин лаҳзаҳо тағйирот дар ҳайати дастаи афғонистон акнун. дӯстони гиромӣ, ба майдон мебарояд Замин Муҳаммадӣ рақами 15 ва ӯ ба ҷои Саид Ҳасибулло Содод бозиро давом медиҳад. ҳамчунин дарвозабон ҳам иваз карда мешавад. Абдулраҳим Расулӣ ҷои худро ба рақами 13 Абдулҳодӣ Куфӣ дода истодааст. ба ин тартиб тағйиротҳое ки ҳоло мо дидем дар оғози қисми дуюми рақобат, биёед бо такя ба онҳо ҳайатҳои пурраи ҳар дастаро як бори дигар барои шумо ёдовар шавам. дар хати дарвозаи дастаи афғонистон акнун бозӣ мекунад Абдулҳодӣ Куфӣ рақами 13, бозигароне ки дар майдон ҳастанд рақами 4 Ҷовид Муҳаммадӣ, ӯ капитани даста аст. рақами 5 Муҳаммад Наврӯзӣ, рақами 7 Ҳабибулло Ҳотак, рақами 9 Ораш Аҳмадӣ, рақами 10 Соҳил Сарварӣ, рақами 11 Муҳаммад Ворис Шерзай, рақами 16 Фараз Али Раҳимӣ, рақами 17 Ёсир Сафӣ ва ҳамчунин бозигари дигаре ки вориди майдон шуд рақами 15 Замин Муҳаммадӣ. сармураббии даста Аҳмад Зиё Азимӣ аз Афғонистон аст. ҷои ёдоварист ки як футболбози ин тим бинобар сабаби корти сурх гирифтанаш дар қисми дуюм акнун бозӣ намекунад. ин Навид Маҳбубӣ аст ки дар дақиқаҳои иловагии қисми якуми бозӣ корти сурх гирифт. ҳайати дастаи Туркманистон Иззат Эркинов дар хати дарвоза аст. футболбозоне ки дар мавқеи дигар ҳастанд Оқ Муҳаммад Аманов капитани даста, рақами 3 рақами 4 Гурбангулӣ Гараев, рақами 5 Оразгулӣ Оразгулиев. инҷо бархурди бисёр ҳам шадид ва дарвозабони дастаи Афғонистон осеби ҷиддӣ ҳам гирифт дар лаҳзаи қаблӣ. ва ҳамин ҳолате ки бархурдро дар пай дошт барои мо шумо такрора нишон доданд.
ҳамра Кличев рақами 6, Диор Гулич Уразов рақами 7, рақами 10 Арслан Вепаев, рақами 13 Бердимурод Данатёров, рақами 14 Ягмир Ҳоҷиев ва дар баробари онҳо ду футболбозе ки дар оғози қисми дуюм ба майдон баромаданд. Шоҳниёз Атоев рақами 2 ва рақами 17 Медетгилди Чориев дар ҳайати ин тим бозӣ карда истоданд. Сармураббии даста Мердан Сапаров аст, ёвари ӯ Даянч Гараев, ҳар ду ҳам аз Туркманистон. боз ду тағйироти дигар дар ҳайати Афғонистон ин лаҳзаҳо аз майдон гирифта мешавад. рақами 11 Муҳаммад Ворис Шерзай, ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд Азимуддин Ҳоҷизода рақами 20. ва футболбози дигаре ки вориди майдон шуд рақами 14 Иззатулло Раҳимӣ аст ба ҷои Ораш Аҳмадӣ. ӯ бозиро давом медиҳад. ба ин тартиб то ин лаҳза аллакай 4 футболбоз дар ҳайати Афғонистон иваз шуд, 2 нафар дар ҳайати Туркманистон иваз шудааст. ирсоли тӯбро мебинем рост ба дасти дарвозабони ҳариф дар ин ҳолат. хело бархурди шадид ва инҷо корти зард ба футболбози рақами 6 дастаи Туркманистон. ҳамра Кличев тавре мебинед бо баргаи зард ҷазо дода шуд. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. ин партов такнун натиҷа надод. нимаи якум бо иштироки ин ду даста хело ҳам ҷолиб ва диданӣ буд ва ҳамчунин голҳои зиёдеро ҳам барои мо пешниҳод кард. дар маҷмӯъ 5 гол. аввал дар дақиқаи дуюм футболбозони Туркманистон дӯстони гиромӣ тавонистанд ҳисобро кушоянд. бозигари рақами 4 Гурбангулӣ Гараев гол зад, вале баъдан ба футболбозони дастаи Афғонистон муяссар шуд ки бо 2 гол ҷавоб гардонанд. Ҳабибулло Ҳотак дар дақиқаи 5 гол зад ва баъдан Ёсир Сафӣ ҳамдастояшро тавонист ба пеш барорад. онҳо дар дақиқаи 19 голи дуюмро ба ҳадаф расонданд. сипас тавре мо дидем баъд аз як иштибоҳе ки бозигарони Афғонистон доштанд, дар дақиқаи 36 рақобат ҳисоб баробар шуд. Гелдимурод Чолуков гол зад. хело таркиборои зебое буд дар ҳамон ҳолат бо иштироки бозигарони туркман, махсусан гузариши Диар Гулач Уразов аз канори чап ва баъдан паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ба вай аст Гелди Ораздурдиев. қобили таваҷҷӯҳ буд ки ба дарвозаи холӣ монда тавре гуфтем, сипас голро Гелдимурод Чолуков равон кард. баъд аз ин дар зудтарин фурсат ба бозигарони Туркманистон муяссар шуд ки голи сеюмро ҳам ба ҳадаф расонанд.
голи сеюм дар дақиқаи 41 иттифоқ афтод. ба тавре мо шоҳид шудем бозигари рақами 14 Ягмир Ҳоҷиев ҳамлагар ҳамон голро ба ҳадаф расонд. акнун тавре мо дар ибтидои нимаи дуюм дидем ва бозигарони Туркманистон муяссар шуд боз як бори дигар дарвозаи ҳарифро рах накунанд ва бозигари Навакак ба майдон баромада, яъне дар назар дорам дар ибтидои қисми дуюм вориди майдон шуда. Медетгелди Чориев ҳамон голро ба самар расонд. идомаи ҳуҷуми футболбозони Туркманистон инҷо ба якдигар каме халал мерасонанд. бозигарон ва ҳамон тавре мо мебинем фурсат аз даст меравад. боз ҳам дар бозёфти туп фаъоланд бозигарони туркман. بچه‌ها متوجه بیا اینجا یکی بیا ва дар ин лаҳзаҳо ҳамон тавре ишора мешавад зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи дастаи ҷавонони Туркманистон. дар ибтидои рақобати имрӯза бо истифода аз зарбаҳое ки аз масофаи дур доштанд ба бозигарони туркман муяссар шуд ки мушкилиҳои зиёде барои дастаи Афғонистон эҷод кунанд ва дар ниҳояти кор маъсан ҳамин зарбаҳо аз масофаи дур таъсиррасон буданд дар комёбие ки дастаи Туркманистон дошт. албатта бештари вазъиятҳои хатарнок маҳз тавассути ҳамин гуна ҳолатҳо ба миён омаданд. партофти навбатӣ ба канори чап. инҷо мубориза давом дорад. ҳуҷуми футболбозони туркман ҳам давом меёбад ва бубинед ки дар ин лаҳза акнун дифогари дастаи Афғонистон каме пешдастӣ кард. рақами 5 албатта дарвозабон ҳам аз ҷои худ берун шуда буд Абдулҳоди Куфӣ, вале дифогар сари вақт онҷо ҳолатро бартараф кард. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Туркманистон рақами 7 аз майдон гирифта мешавад Диаргулач Уразов ва ба ҷои ӯ рақами 20 Ҷалолиддин Янгибоев ба майдон мебарояд. Афғонистон тавре болотар гуфтем як нафар кам аст. бо ин вуҷуд кӯшишҳо дорад барои роҳандозии ҳамлаҳо.
аз масофаи дур мо ҳоло ирсоли тӯбро дидем аз сӯи бозигари рақами 16 дастаи Афғонистон Фараз Алираҳимӣ. аммо ин партофт ҳам ноаниқ буд ва ҳам бозигари дастаи Афғонистон дар канор дар ҳолати офсайд қарор дошт. дар масофаи хело ҳам наздик ба ҷаримагӯи ҳариф ҳуқуқ пайдо карданд ки зарбаи ҷаримавиро иҷро кунанд футболбозони туркман. инҷо ирсоли тӯбро мебинем ва дар ҳам барҳами дар ҷаримагӯи дастаи Афғонистон ин лаҳзаҳо дида мешавад. баъд аз бархӯрде ки буд инҷо як футболбозии дигари туркман осеб гирифтааст ва ҳамин лаҳзаҳо тавре мебинем. албатта ба ӯ кӯмаки тиббӣ расонида мешавад. хело вақт зиёд талаф ёфта истодааст дар ҷараёни нимаи дуюми рақобати имрӯза. қисми якумам ҳамин гуна буд дӯстони гиромӣ. аслан онҷо 5 гол дида шуд. чанд ҳолате ки табибон ба майдон баромаданду кӯмак расониданд ва баъдан боз ҳолати вақти ҷудо шуда барои обнӯшии бозигарон. хулас ҳамаи ин боис бар он гардид ки мо шоҳиди он шавем ки 6 дақиқа вақти иловагӣ зам гардад. ва дар ниҳояти кор ҳамон тавре дида шуд он 6 дақиқаи вақти илова гардида то 10 дақиқа давом кард. акнун аз эҳтимол дур нест ки дар қисми дуюми бозӣ ҳам ҳамин миқдор мо хело албатта дар назар надорам ки баробар бо он дақиқаҳое ки ҷуброн карда шуд дар қисми аввал, балки хело зиёд дақиқаҳо илова карда мешавад ва хоҳем дид ки дар кадом вақту соат бозии Афғонистону Туркманистон ҷамъбаст мегардад. дар ин майдон мухлисону алоқамандону боз як бозии дигари футболӣ интизор аст.
имшом дӯстони гиромӣ шумо метавонед озодона ташриф биёред бидуни харидори билет. вуруд ба варзишгоҳ озод аст барои тамошои бозии дастаҳои мунтахаби ҷавонони то 20 солаи тоҷикистон ва ӯзбекистон вориди варзишгоҳ шавед ва рафти рақобатро тамошо кунед. ҷои ёдоварист ки дар ин мусобиқа дастаи то 18 солаҳои кишвари мо иштирок мекунад. як гурӯҳ аз бозигароне ки дар ҳайати дастаи мунтахаби то 17 солаҳои кишвар дар ҷоми осиё ҳунарнамоӣ карда соҳибироҳат ба ҷоми ҷаҳонӣ шуда буданд онҳо ҳастанд. боз як гурӯҳ футболбозони 18 сола дар маҷмӯъ дар мусобиқаи мазкур иштирок мекунанд. хуб ҳамлаи футболбозони дастаи афғонистон идома меёбад. инҷо бисёр хуб талош карданд аз ҷумла ҳабибуллоҳ ҳотак ва ҳамдастаи дигари ӯ то ин ки фурсати зарбазанӣ пайдо шавад, лек чунин имконият барояшон муҳайё нашуд. расо соати 21 бо вақти душанбе дар ҳамин майдон дар талко-аренаи шаҳри турсунзода ки вақтҳои охир макони баргузории бозиҳои байналмилалии гуногун шудааст бо иштироки дастаҳои мунтахаби наврасони ҷавонон ва олимпияи тоҷикистон бозӣ сурат мегирад бо иштироки дастаҳои ҷавонони тоҷикистону ӯзбекистон. ва ҷараёни ин рақобатро аз як тараф шумо метавонед тавассути шабакаи телевизионии футбол тамошо кунед, аз сӯи дигар бевосита ба варзишгоҳ рафта аз наздик мухлисӣ ва ҳаводорӣ кунед дастаи ҷавонони кишварамонро. зеро дар пеш дастаи ҷавонони то 20 солаи тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми осиё бояд иштирок кунад. аз ҷониби дигар дастаи олимпии тоҷикистонро ҳам дар пеш рақобатҳои марҳилаи интихобӣ интизор аст моҳи сентябр ва истиёди мураббиёни тими миллии олимпии тоҷикистон ҳам барои бозиҳои байналмилалии рафиқонае ки дар шаҳрҳои турсунзода ва ҳисор сурат мегирад аллакай тамринҳоро шурӯъ карданд. рӯзҳои 18 ва 24 июн ду бозии байналмилалии рафиқона дастаи олимпии тоҷикистон доир мекунад. бо қирғизистон ва ҳиндустон бозӣ хоҳем кард, ҳамчунин июн доир мекунанд. зарба аз масофаи дур, аммо дар ин ҳолат тавре мо мебинем дарвозабон омода буд. ва тавонист зарбаро бартараф кунад. абдулҳодӣ куфӣ. тӯбрабои навбатии футболбозони туркманро дидем, идомаи ҳуҷум бо иштироки онҳо. ва бубинед чӣ гуна боз як зарбаи хатарноки дигар сӯи дарвозаи абдулҳодӣ куфӣ ба назар мерасад. футболбози навбатӣ дар ҳайати туркманистон иваз шуда истодааст. рақами 6 ҳамра кличев аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ рақами 19 аҳмад сапердиев ба майдон мебарад. Substitution for Turkmenistan, player number 6, Emrah Klichev, replaced by player number 19, Ahmed Sapardiyev. Dar dastăi Turkmenistan bozinglar ivaz kardeşim. Bacı bozinglar rakam 6, Emrah Klichev, bozinglar rakam 19, Ahmed Sapardiyev. Yağmur, yağmur, ama.
خب اکنون دوستان گرامی ما حالتی رو میبینیم که برخوردی فوتبالبازان باز هم دیده می شود و حالا از سایبانی هر دسته خواهش میکند داور تا اینکه به میدان آیند و کمک رسانند به فوتبالبازان. خب کارت زرد با فوتبالبازی ترکمن نشان داده شد با بازیگر رقم 10 ارسلان وپاєв. در طول سال‌هایی که تحت وصایت اساسیه فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی رقابت‌های فوتبالی در این سن و سال صورت می‌گیرد، ما شاهدی یک قطار دستاورد و نتیجه‌های تیم‌های اشتراک کننده مسابقه شدیم. قبلا اساساً مسابقه بین جوانان تا 19 ساله صورت می‌گرفت تا 2023. از 2023 باشد اکنون به واسطه دسته‌های جوانان تا 20 ساله بین هم در دایره اساسیه فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی رقابت می‌کنند. خب در دو مسابقه اخیر ازبکستان و ایران کامیاب شده بودند. اینجا حالا باز نوبت به تغییرات میرسد. ساحل سروری از میدان گرفته شد و به جای شریف کریمی رقم 18 برآمد. همچنین رقم 16 فراز علی رحیمی میدان را ترک میکند و رقم 6 منیر احمد حلیمی به جای او به میدان میبرد. دوباره در میدان نگاه داشته توانست عبدالهادی کوفی. و دوستان گرامی باید بگویم که دسته ترکمنستان در چمپیونات اساسیه فوتبالی کشورهای آسیای مرکزی در این سن و سال بهترین نتیجهش اشغال زینه سیوم بود در سال 2016. افغانستان باشد دو بار در زینه چهارم مسابقه را جنببست کرده است، 2016 و 2019. دیگر نتیجه و دستاوردها ندارد. از مسافه دور ضربه نوبتی راست دروازه عبدالهادی کوفی بود و این دروازه‌بان طور می‌بینید ضربه مذکور رو هم برطرف می‌کند. عموما از بازی که او به میدان برآمده است تا کنون به دروازه خود گل سر نداده. این دروازه‌بان بیشتر از بازیگرانی که در حیات دسته جوانان تا 20 ساله افغانستان در این مسابقه اشتراک دارند آن گروه فوتبالبازان هستند که به نزدیکی در جام آسیا ماه اپریل اشتراک کرده بودند در حیات دسته نورسانی تا 17 ساله افغانستان. امکان انتخاب البته چندان زیاد نیست برای مربیان این دسته و بیشتری وقت می‌بینیم در هم مسابقه‌های تحت وصایت کاف برگزار می‌شده هم در مسابقه‌های دیگری که تحت وصایت کنفدراسیون فوتبال آسیا صورت می‌گیرد. از همین نورسان اشتراک می‌کنند. آفساید بود برای بازیگری رقم 17 دسته ترکمنستان در حالت قبلی برای مدگلدی چوریف.
باز هم یک دقیقه وقت برای ابنوشی جدا شد. و در همین لحظه ها دو تغییرات در هیئت دسته ترکمنستان. رقم 18 انامورод мередов ба ҷои ягмир ҳуҷиев ба майдон баромад ва рақами 10 арслан вепаев аз майдон гирифта шуду. рақами 8 сулаймон назар говшудов ба майдон баромад. خب در هیئت هر دو دسته تا این لحظه دوستان گرامی 6 نفری وصل شدند از هیئت احتیاطی. چون مقداری بازیگران با میدان برآمدند. нофаҳмӣ байни футболбозон аст. зуд довар маҷбур шуд дахолат кунад ва ҳоло хоҳиш карда истодааст ки саросема нашаванд барои ба бозӣ даровардани тӯб. баъд аз суҳбат бо видеодоварон абдулло давлатов акнун иҷозат медиҳад ки рақобат давом ёбад. тавре гуфтем барои бозиҳо ҷоҳати муайян кардани дастаи панҷум ва сеюм замони изофӣ ё ба ислоҳ экстра таймҳо ба инобат гирифта нашудааст. агар инҷо мусовӣ шавад ҳатман дарҳол силсилаи зарбаҳои пеналти таъин мешаваду ғолиб муайян мегардад. вале дар финал бар замиёне ки мо шоҳиди он мешавем ки 90 дақиқа дастаҳо бо ҳам мубориза мебаранд. дар сурати муайян нашудани ғолиб ҳатман дар идома замони изофӣ хоҳад буд, яъне экстра таймҳо ва баъд аз он силсила зарбаҳои пеналти. бисёр муборизаи ҷиддӣ аст ва инҷо тӯбро аз майдон берун мекунад дақиқараш футболбози шумораи 5 дастаи Афғонистон Муҳаммад Наврӯзӣ. ёдовар мешавам ки шурӯъ аз дақиқаҳои иловагии қисми якуми бозӣ дастаи Афғонистон як нафар кам аст. баъд аз қоидавайронкуние ки дошт дифоъгари ин тим Навид Маҳбубӣ аз майдон хориҷ шуд ва то ин лаҳза Афғонистон як нафар кам бозиро давом дода истодааст. боз як фурсати дигар инҷо бубинед ки чӣ гуна аз масофаи дур зарба иҷро мешавад. натуб аз паҳлӯи дарвоза гузашт.
دهه آخری بازی جریان دارد دوستان گرامی. حساب 2-4 در آغاز قسم دوم رقابت ترکمن‌ها یک گل دیگر زدند به دروازه افغانستان و آن برتری که در قسم یکم داشتند آن را کمی دیگر بهتر کردند برای خود. Контроль. Через зад можно. О, хорош. Можно идти. Можно. Вперед. Вперед, Айер, покасай. Хорош. ارسال توپ این دفعه کمی بلندتر و طور می‌بینید توپ از میدان بیرون میشه. جو اکنون از مسافه دور ضربه زده بازیگری دسته افغانستان طور می‌بینید به نتیجه جمع بست می شود. کمی سر و سیموار در حالت قبلی ضربه زد حبیب الله هوتک، فوتبالبازی که در رفتی قسم یکمی بازی گل یکمی دسته افغانستان را زده بود. خب در این حالت البته تلاش کرد حملگری افغان تا اینکه به توپ برسد، اما امکانیت پیدا نشد. زیرا طور می‌بینید اینجا رسش ناگهانی توپ به پای بازیگری خط دفاعی ترکمنستان سمت توپ را دیگر کرد و دروازه‌بان عزت ارکینوف هم در همان حالت پیش دستی نمود و اولی شده به توپ رسید. Kurban. Hey kurban. Düşürse birim o. Gel al. Var. خب توپ در میدان باقی ماند یا نه؟ نشانه می شود که توپ از میدان بیرون شده است. Barya. Proszę, barya. Хорош. Чигня, сушаньте. عالی. باز متوجه. بالا. تلاش‌های بازیکنان دسته افغانستان اینجا باز هم به نظر می‌رسد. خب
خب имконият ҳаст ва зарбаро ҳам мебинем. дарвозабон баргардон. ҳолати баъдӣ боз як шонси дигар. инҷо акнун дифоъгарон бартараф мекунанд, аммо як футболбози дастаи Афғонистон дар ҳолати қаблӣ ба замин афтид ва ба фикрам талаби пеналти ҳам доранд вобаста ба ҳолати қаблӣ бозигарони дастаи Афғонистон. биёед бубинем ин ҳолатро. дарвозабон баъдан меҷаҳад то ин ки пеши роҳи зарбаи дуюми эҳтимолиро бигирад. ана аз ин ҷо беҳтар диданамон мумкин. خب دوار اشاره میکند که تو با بازی در آورده شود، یعنی اساسا برای تعیین پنالتی نیست. خوب باز یک فرصت دیگر همین لحظه ها برای بازیگرانی افغانستان پیدا شده ایستاده است. چون با پایانی بازی نزدیکتر میشویم تلاش‌های بازیگران افغانستان رو هم ما زیادتر میبینیم. این لحظه ها امکانیت بود برای یوسیر صفی، حملگری که گل دوم دست افغانستان رو به هدف رساند، اما دوره دیدید کامیاب نشد یوسیر صفی و ضربه زده‌اش کمی خطا رفت. باز یک ارسال دیگر و اینجا طور می‌بینید خیلی پرتافتی بلند و نوانیق بود. ҳолате ки ирсоли туб аст, такроран метавонед бубинед. хуб тавре дида мешавад. довар акнун иҷозат медиҳад ки табиби дастаи туркманистон ҳам ба майдон дактараш табиби дастаи афғонистон ҳам ба майдон барояд ва кӯмак расонад. дар ҳолати қаблӣ тавре мо дидем дар лаҳзаи қаблӣ пештар аз ин боз кӯмак ба футболбози дастаи туркманистон ҳам расонида шуд. 6 дақиқа вақт илова гардид. дӯстони гиромӣ, бозӣ имрӯза тавре гуфтем хело ва хело тӯл кашид, чӣ дар қисми якум, чӣ дар қисми дуюм. дақиқаҳои зиёде талаф ёфтанд ва доварон албатта маҷбур ҳастанд онҳоро ҷуброн кунанд. хуб бозиро ба фикрам барои чанд дақиқаи баъдӣ дигар давом дода наметавонад муҳаммад наврӯзӣ, бозигари рақами 5.
футболбозони Афғонистон талошҳои муайяне доранд барои ҷуброн кардани он ду голи қаблан сар додаашон, аммо тавре мебинем имкониятҳои хуб ғайр аз ҳамон фурсате ки дар дақиқаи 87 буд дигар барои онҳо ба миён наомад. ирсоли тӯб ба канори рост. инҷо дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад. Иззат Эркинов. аз канори чап туркманҳо боз ба ҳуҷум мегузаранд. зарбаи ҷиро шуда бартараф гардид. ва баъд аз он боз як зарбаи дигар, аммо тавре мебинем ин зарба ҳам рост сӯи дарвоза намеравад. футболбози рақами 20 ҷалолиддин янгибоев зарба зад. хуб дӯстони гиромӣ, акнун бубинед ки Афғонистон ду нафар бозиро давом дода истодааст, зеро дифогари рақами 5 ин даста Муҳаммад Наврӯзӣ низ осеб гирифту дар идома ба ҳамдастояш кӯмак карда наметавонад. дар навбати худ қаблан тавре мо шоҳид шуда будем Навид Маҳбубӣ соҳиби корти сурх шуда буд ва аз идомаи рақобат маҳрум гардид. хуб инҷо фурсат ҳаст, зарбаро мебинем ва дарвозабон бартараф мекунад. бисёр ҳам гузариши хуб аз сӯи бозигарони Афғонистон тавассути канори рост ва баъдан ирсоли тӯб, аммо ин натиҷа надод. хуб инҷо бошад босам вайрон шудани қоидаи бозӣ ва корти зард ба футболбози рақами 17 дастаи Афғонистон Ёсир Сафӣ. хуб инак дақиқаи шашум илова гардидаам оғоз мешавад. аз эҳтимол дур нест ки бар замин 6 дақиқа вақт илова шуда боз каме дигар довар сабр мекунад, яъне то 1 дақиқаи дигар ҳам иловатан зам карданаш мумкин ба он 6 дақиқаи қаблан зам кардаи худ, зеро дар ҳолати зам карда шудани дақиқаҳои иловагӣ тавре мо дидем онҷо осеби футболбоз буд аз ҳайати ҳар даста як нафарӣ ва ба онҳо кӯмаки тиббӣ расониданд. дақиқаҳои ибтидоӣ илова кардаи довар онҷо талаф ёфт. бозӣ барои ҷои
панҷум дар мусобиқаи чемпионати ассотсиатсияи футболии кишварҳои осиёи марказӣ ба хотимаи худ наздик аст. дӯстони гиромӣ, дастае ки ғолиб мешавад зинаи панҷумро мегирад ва тими мағлубшуда зинаи шашумро. Ба ин тартиб Туркманистон зинаи панҷумро аз худ кард. Афғонистон дар зинаи шашум мусобиқаро ҷамъбаст намуд. ҳоло барои муайян кардани зинаҳои сеюму чорум ва якуму дуюм боз дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистону Эрон байни ҳам мубориза мебаранд. дӯстони гиромӣ, изҳори сипос мегӯем ки тӯлини муддат ҳамроҳи мо будед. То дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.